Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳу. Хуб ҳастем бародарои азиз? Гувай. Ҳама тарафа тинҷ ҳастем, коракотон хубай. Дуо мекунем ки Худованди бузург ҳама вақт сарбаланду муваффақ багардона ҳар як нафаре ки моро тамошо мекунад. Сарбаланд бошед. Айни ҳол дар болои деҳаи Сантуда ҳузур дорем. Харам ҳангаз кардем. Он тараф саго ҳаво дорам. Дар болои деҳаи бародарои азиз ва бародарои азиз, баъде ки Мансур Нигматов ва Саид бародари азизмон омадан ин биёбанбор деҳаи Сантударо история кардан, яъне дар сайтошон гузоштанд, тамоми кормандони ассотсиатсияи блогерои тоҷик тасмим гирифтанд ки дар ҳамин охири баҳор ҳам боша якҷоя ба маслиҳат мо ниятамон тарафи Искандаркӯл ё ки тарафи дигар ана 7 кӯлу дига ҷо буд ки ҳамин баҳорда якҷо мерем. Рости габи тараф моҳи шарифи Рамазон омад. Шукри Худо баъдон ин тамоми мусобиқаҳову вай омад, ин бо хонда гӯштини зудо шид. Мо сарҷам шида натонистем. Айни ҳол тасмим гирифтем ки лаби обанбори деҳаи Сантудада ҳама каса сарҷам шем. Ана дар инҷа бо хабар шидан устоди азизи мо устод Зикри Аллоҳ Ҳакимов занг зад ки бачиё ча деҳада мегам блогеро меоя, саломи мара албатта барасон. Ман албатта саломи устода Ҳакимова ба кӯли блогеро мерасонам ва дар инҷа бисёр ҳунармандо ҳастанд, ба мисли Амон Ёров устоди азизам ки бо наю дутору бо тамоми устодо санъаткору автомат дора. Хабайра фақат ҳунармандо мешиносанд, бисёр халқам мешиносанд, мардуми Афғонистонам бисёр мешиносанд, бисёр маъруфай. Аз номи Тағои меҳрубонам Амон Ёров блогерора меҳмонора хушомадед мегум. Ва дар инҷа бисёр ҳунармандое ки гуфтем дар инҷа ва Устовалӣ ҳаст. Устовалӣ шоири барҷаста ки вай мақсад як гурӯҳ шоиро дар ҳам Душанбешаҳр ҳастанд, бисёр автомат доранд. Устовалӣ вай ба тавоқсоз ҳам аст. Вале ягон рӯз ман насиб кана ба навор мегирам тавоқҳо кавлезу чизе ки вай месоза, ман ба навор мегирам, пешкаши шумо мегардонам. Ина деҳаи Сантуда суханои Зикри Аллоҳ Ҳакимов қати мегӯям ки деҳаам хурд асту ман ҳамчун ҷаҳон дорам азиз. Ман бениҳоят ватанам дӯст медорам, бо деҳама айҷонамда дӯст медорам. ҳар нафаре ки меоям ман хушомадед мегӯям. Хушомадед, қадамотон нури дида тоҷи сари мо. Хушомадан. Ва ҳар вақте ки мерам дар он тараф ҳиндустониёро мебинам ё ин ки ай дигар давлат американсо, мақсад сайёҳҳоро мебинам, бовар мекунем ки мӯи танам мехеза барои сайёҳо ки меоянду иққа ватани обод дорем, тамошо мекунанд, дидан мекунанд. бовар ки як фахри мо ай. ҳар нафаре ки ба Тоҷикистон меояд ва деҳаи ман меояд, мо хушомадед мегем. Мардуми меҳмоннавоз, мардуми хуб, мардуми беҳтарин дар инҷа дар мобайни ҳамин қатор кӯҳҳое ки шумо мебинед, гирд ба гирди мо кӯҳай, гирд ба гирд кӯҳай. Дар мобайни ҳамин қатор кӯҳҳо ин баҳрро бинед, ин обанборро бинед. шукри Худо дутта гес дорем, кам вес дорем. ҳаматонро хушомадед мегӯям. қадамотон нури дида тоҷ бар сар. хушомадед. барое ки дроз нашава, ман каротки ба навор гирифта дар ютуб канало мемонам. шумо тамошо кунеду ҳаловат бибаред. зебоии ватана. худованди ёру мададгортон пайгири канали мо бошед. ва дар охир чӣ тавсия метавонам бародарои азиз, нафароне ки аз Москва бор равон мекунанд, ин ҳамин рақамҳода занг бизанед. бародарои дилпуранд рост шаҳраки ёвон меоранд. хай маълумоти пурраро дар ҳамин рақамҳо занг бизанед, маслиҳат кунед. хоҳем боротон омада ёвон мегиред, нахоҳем маслиҳат мекунед, ин худаш бурда дар даҳани дартон мемонад. боқӣ сарбаланду хунобод бошед.